Мана қати батл интерес нест бахдо. Мама як шавиду та. Айзик да, визов демешава. Кида? Айзик. Ака баха. Ака баха зинда бош. Десан так бир я хизмат абуд канам насиб бад уже с удовольствием ба торш мегзарам. Творчество мауда агон хи Чорус басай далер шуда короче. Нашоти запискни трек маймина азоб кашидагим хайда Москва. Халол дозала. Халол дозала. Инак ҳафтумин конкурси худро кушода эълон мекунам. Дар конкурси навбатӣ мо дута Мерседеси Элеганс ва якта Опели Хэтчбек, 2000 дона количество билет. Нархи билет 500 рубл. Ҳар нафаре ки мехоҳад билет харидорӣ кунад 10 та билет бихара, дута айноми мо падарка. Ва дар бозӣ беғарзи ин мошинако 30 та конверти 300 сомона, 30 та конверти 400 сомона, 30 та конверти 500 сомона, конвертҳои 50 доллара, 100 доллара дорем. Ва плюси вай як гала сюрприз. Зиёда 110 та приза. Зовут меня Кенти, чё там, брат? На свай барма, қаяқтан боласың, қарындас? Ассалому алейкум. Салом брат, Мистер Х Шам Бақай сектор, яъне ки главадари сектор ва подписчико бародарои муҳтарам, ба хоҳиши бисёритон гуфта будем ки Шам яъне ки мистер Хро даъват ки барвақт гуфта будем, ман гуфта будем бояд қирған мерафтам камера мекардам, мутаассифона нашид. Ва барномаи аз баландиҳои бародар хита хушомадед мегӯем ва смисл мақсади барномаи мо ҳамия ки дар бораи худат як маълумот камтарак бигирем. Якум условияи барномаи мо хеле ки история мекунем, мегӯ дар канали ами бародар рӯзои наздик барнома мешавад, интизор бошем ва мо далиши чақчақ мекунем. Дар Инстаграм мо дар Инстаграм история мекунем, канали Фаризо Шоҳда. Ман бутонда короче гӯям. Салом алейкум амакаса, ба наздикӣ дар канали Акай Файзулло, яъне Файзулло шоу барномаи бояд амакаса тамошо кунед, штат кунед короче. Каме бояд? Ба қарибӣ. Ба қарибӣ. Ва мақсади барномаи мо ҳамия ки мо дар бораи ҳар як одаме ки даъват мекунем камтара маълумот ҷамъ кунем. Аввал барномаи мо қоғаз варақа мешинанд, қоғаз варақа ҷамъбаст кардем, чунки суҳбати озод баъди савол шудан хуб ай. Ҳамира чанд кас гуфт ва мо ҳамира ташкил кардем. Оз мегӯмад шейхаи мо. Короче гапота айзарака гуки акай ҷи. Тамом рафтем айзарака. Мақсади барнома ҳамия ки мо ҳар меҳмонеро даъват мекунем, дар борааш мехоҳем ки камтара Википедия бигирем аввал ва баъдан дар бораи савол барем. Хушомадӣ аввал ба Душанбе Қирған. Агар ягон камудӣ боша бахшиш барои чӣ ки ватани мо гармай. Шӯхӣ мекунам. Камтарак шӯхӣ чиам дар кор аст. Ва якум саволи барномаи мо ҳамия ки камтар маълумот дар бораи худ битед, ному фамилия, соли таваллуд ва Ному фамилия важне. Хай Мирзонов Шаҳбоз nom. таваллуд Чораи май. 1990. 99. Анака оиладор соҳиби фарзанди нав оиладор шудагам. Ва инсоро бигӯем ки барои чӣ саволо ман додам ки уже Мистер Х дар инстаграмаш женат кадаги икс кадаги духтарон нанависонен, кадоме ки менависонден бигирен чориш кунен. Баъд саволи дигари мо ҳамия ки оё ҳамин касб интихоб кардаи худтон пушаймон нестем? Касб нест бигем дар мақсад. Хоби. Ҳо. Мақсад хобиам нест. Чӣ хебатра будам? Мефурам ягон чӣ бошам, ки хеле продвигат кардан дар Исус кардан дар камтар чӣ набуд, ки хай пеш мешим насиб. Хай мебинем ки ҳамин бачарако чӣ кардастам. Нав агар фарзанддор шида дар оянда худо фарзандои солҳи солиҳат бошад бародар ва мехоҳӣ ки дар ҳамаи ҳамкасби худ бошанд. Апше. Намешавӣ хел намеш. Ва бародар аз меҳрубонӣ ман кадом ре педакани саволо додагим ки немега ва як-ду нафаре буданд ки мегӯянд ки агар хай хоб бираванд интихоб кунанд бираванд ки правилни пуда бираванд. Масалан ошиқона ошиқи правилни абхона ранг рефери ҳозир аст. Баъд мерем дар қисми дигари савол. Барномаи мо ном дорад аз баландиҳо чӣ қиниҳо бояд ҳамин пастиҳо сар кардан то нами баландиҳо омадан, то нами уровень омадан. Як оли уровень ки ман нишон додам оли я бигем 10%. Хай ака дастатш набоша агар именно нашоти чӣ бугум нашоти запискни трек ман именно азоб кашидагим хайда Москва. Ман
кором камтар бисёр будан, вақт намеёфтам хеле брам ҳамин чиз дахма ҷидо кунам, мақсад брам исӯсай пайш бишам. Мешид вақтое ки мисол 2 сутка хона мекардам, ба мерафтам трека запис мекардам ба ҳамоҳо. беҳтарин. Ва ту мегӯӣ ки ма оли 10% ма нишон додагим ва дар ҷамъ меҳмонои даъват мешаванд ки уже даре дасташ нақшон нишон додагиам ва мо ҳар кас ҷо даъват намекунем серьёзни ва мотра қадрдорӣ кардем даъват кардем ва як саволи ба миён меояд ки хини фақат мегӯям ки да запис кардани реп дар Россия Агар нашуди реп қини продвигат кардани поливопшн. Конечно. ва агар шумо Миср хера нашносен ин ники наушай ва аввал ники вала шам буд бидурен тамошо кунен сектор 1 клип шонақати Азия 94 ке пасо Азия десантура шам буҷад бо ки буд Уҷа як галакаҷа галан уҷа бисёр будан ва плюси вай лига батли хуҷанда ишро кардагиай батли соли хуҷанда соли то полуфинала кашфи сол то полуфинал аст ва кашфи сол гирифтагиай ман батлро тамошо мекардам ма либоши тамошо мекунам ва бо дар қирған батл кардагиай як галак батл дора нидана қади дар нешо батл кардагӣ ва дар ҳамин тайёрӣ ба гуфти одамон сус буд не ки ба гуфти ма дасташин уроин буд ва барои чӣ ки ҳамрӯз далешо ҳамуқ кард далешо метавонист бисёртар кунане ки ҳамуқ кард ва ба гуфти ту айзик омад пишкана салому алайкум айзик ва ба гуфти ту қаноати ҳам тайёрӣ кардагӣ дар он батл чотка тайёрӣ ман қаноат набудам то ҳамон рӯзи батла ки баъде ки батл бромад ромам комментора хондам 100% ҳам тайёрӣ 4 рӯз ба сай далер шуда баъд беҳтарин ва мегзарем ба қисми саволе ки мара ҳамин вақт ғам медод ва мехостам айта пурсам дар зиндагӣ ози ту равия интихоб кардагӣ реп баъзе ҷои мешавад ки ами мешини мехези байни ёру дӯстода ай реп будан изо мекашӣ чӣ хел гӯ мара мисол дар рум мара ягон кас нагуфта ягон бор нашутиам хеле чиз ки мақсад хеле хайне ки хеле гап пучаб мешавад хеле ки мебинем ози бо мумкин темаи серьёзни гузашт мумкин бо бишавад мисол чӣ хелати ягон мера баъзи кругда мешини мисол ҳамсинф органда кор мекунад адвокат аст як бизнесмен дар байни ёру мешаванд гап чаб намешаванд яки хеле гап пучаб намешавад мисол ман барои чӣ гуфтастам ки мисол ман ҳамин кори камера памера расад карда будем блогида мана да типа механдидан ки изо намекаши типа та хафои зиндагӣ ча исуса ва ман доказат кардам то ҳамон уровня ки ман ҳамин кора сар кардам бефоида накардам 100% ва ман цели хидмат добиваться кардам ва нишон додам значит там уже всё ровно. Саволи дигар ба миён меояд ки вақте ки ту дар Москва будӣ репа баҳс кардӣ сабаби репа баҳс кардани дар Россия ман нахостам такрор кунам лекин ман хостам айта пурсам ки сабаби репа баҳс кардани ҳам кас маҷбур кард ё ки хел ба хоҳиши худ хости просто таҷдид кунам гуфтам стили нав кунам намегем се гуфта буд ки ман баҳс мекунам ба хотири Аллоҳи Исуса ва фаҳмидем ки вай тарсонда будиян мухлисоишон имчон будиян тарсонда будиян ки короче агар намекунӣ гарин мекунем мисол но так сказали мисол ман фаҳмидем ари фаҳмидаомон значит барои таҷдид кардани стилои нав читкои нав ин кора кардем суҳбати рӯзо дар бораам дӯст медорам ки савол боле савол мешавад чӣ навигарӣ ай тараф Миср хеш жад кунем навигарӣ треки нав хай уже дар канал бромад ай пай клипем аст барои ҳам омадам гуфтам хай бора бародарое ки канали Миср хера намедонанд ман старасам мекунам ки пачасян дар охирои видеоам ҷоте пачасян куллачаи каналаш ҳамону ва шумо бидроина чош тамошо кунед айнагараш хабардор шин як чиз дига ба миён меанҷада шам дар оянда айти батл интизор шим намедонам хай ягон одами серьёзне бошад ягон организаторисоз ягон одами созқати мумкин не ки хеле хиёл мекунам айда мере клип шин ман як чиз фикр кардам ва дидам ами дами карьераи батлерии соли чӣ тамошо кардани дар Россия ва пушти хеле сило қадар намехондӣ аввал хайҳо баъди Москва рафтан уже стил читка алиши мисол махачам ман махачам мегум одиноки трек мехон одиноки тон мехон бошки SP мема запски меомадам ништани махач респект уважуха қатим будам унҷа ва чига мара кас бинам мегам махач хели ам видео да мена мега ки махач ҳастам канали фавига ты харида исуса бародарам ман махач ҳастам нома Файзуллой ва махач хайп кеста айноита карачи махач хайп надорем мен хайп немо
چی خیر داره خیلی ما خیلی بوده بلند شوخی میکنه خیلی داره و دستاش نه اما استیلوی نو کده سه و او رو نو کده من دگانده مخوش که خیلی کالشون کده گای الو خداش میگه الو که و زنده باشین مگزینی چی داره مگزینی الو داره کاسوفکی الو اینترنت مگزین الو کنین مخرج الو کنین و شفتنی ای گروپ ای دبره گروپاتون ما کانتر میگم همه آدمو در گروپ هستن که نیستن وزیرش ده بگو ما دبره لبوری پر معلومات دارم پس یک دعوت کردن اول مشکل سختی معلومات اول میپرسم میگم ما چیکار میکنم در سکتور شانگلاوادلای سالداد دسانت سالداد ادوارد سالداد دلای سالداد مخاج سالداد خدم بله تمام شش دسانت که بیا خدمت بود کنه نصیب بعد уже план да сектор да чак-чак кадаги бумадаги зелю ما ندم افسانه وقتی ما سектор айсарака возобновление кадем состава айсарака чикадем ака десан қатирости гап я хизмат рафку нефаҳмидам масалан видео описание надорад ма бурмадам не видео надорам унҷа бачако ҳамашон гуфтам ки мақсад ягона одаме ки описание видео дорад чейса чейс ки ма сектор мебурам сабабе ки ма наметонам навигарӣ карда худам тоқа چی تو از گروه شدن اگر کدام نمیتون و ما گذاریم یک سوال دیگه همه گروهاتون سرجمی گروهاتون فقط در رپ که در زندگی هم سرجم رفتم ما زندگی شکل ما که زندگی هم سازیم میرم دو دارو دل ادوارد خیلی دو برسیار نه خدمت باید بیا و یا چیزا مخرج قطیم بود خیلی اوجا مخرج پرش خدمت افتاد خیلی ما چی میکنیم تمام کنیم اکه بخا زنده باشی شکلی که میدونی و او را با فکر من 100 فوزی پیرامش تو سن قریب آنالیتیسا خنواه مخلصی با قوت‌ترین رپ ترجیک ورسوس دگرین سخته مخلصی با قوت‌ترین رپ ترجیک من فکر میکنم که بخای می برای بچی همون رفت اومدی همون شما قدش مشکل با باریش من سوال دادم که در چیش سکتر یا کده گای بخا کده گای او اکا پاجنه مسکو در شناس دادم موقتی خیلی отношения خوبن خیلی الان респект ака ва як борига бахшидор ки рӯзи тути рафтам натонистам барои чӣ ки ман мардамро ваъда додам ки мерам исен хали бояд мерафтем мара исен зан зад ки рафтесам гуфтам бародар ман хоҳам барои чӣ ки шаб то саҳар фаҳмодам дар ҷо будам не ман чӣ будад мана гуфтам ки барои чӣ рафтам наметонистам рафта боши ки хона кардам то саҳара ва ҳоли мерем ҳоли дур нест ақиқан ҳоли мерем иншалло ва дар охир чӣ савол данем шахи равизов додӣ барои да батл қатиш батл кардан ма фикр намекунам ки барои репер ба қуат даниш визов додӣ ва таланти ба қуат ворчис ваш мауда агам хе зиддият агам чизи чи нест агам хе негатив нест зинда боши ака шахи просто батл бастер трен дастоини апанин трен зон дастоини апанин гуфт ва да видеои ма кардагим да видеои ма кардагӣ қатиш ма видео карда будам аз баландиҳо гуфт ки ما برای چی گپ گفتم که او باید خیلی اشدا میدونی باتل شروع کرده نیست باید خوشا بیا نشون بده مثلا که ما چخیلی ما گفت پرتندن на пояс رفتهسان یا آدم هیچ میام میگه که ما مثلا ما на пояс مثلا که اد باتل کنم مثلا خوشا نشون بده یا готов с ней сразиться я то что там сказали это было на эмоции короче говоря خیلی نمیشن ما گفت تیارم قدیم میگن талант ایسوسه امورا چی گفتم میتونی او گفت تیارم قدش بود نه مثلا وای گفت که من на эмоции بودم نه که талант ай гуфтани бояд хишад се батл кунан нишон буда ки о гуфта ам гапа да чӣ ман гуфт ма у қати батл интерес нест бахдо но қатиш батл изум мегзара медонӣ не ма қати ва интерес ам надорам хай боша агам чӣ соз мекунем с удовольствием ба торш мегзарам гуфтам метавонӣ ки ягон бачи ман доим да барома мегум агар ягон хе душманӣ пишманӣ нест мақсад ягон кас қати негатив ама да респект короче ва сига савол будам аз я навачор ҳамсинфи ма ҳамсин май дар чами хадмат 2 мартаб хондагӣ ва қирған рафтан падараш устод кимбоксер ам вақтод чӣ мекард амон республика дарш медод бачора ва хичамам хеле создатели сектор буд дар бораи вай маълумот дорӣ ки барои чия сектор рафт
Ака ман мисавола метимш мегреза эй тему ака ким ка гизаш рафаки ёра ба ёд овардан ҳам гим хушал нест ва ман боришкам камтар нозук кишид короче уқа меҳнат кард бечора ва адами у ака ҳозир хай адами зиндагӣ шай намо амайдами зиндагӣ мешинем ака ду се сол пеш мебуд мумкин намашана қабекамоз ака уже тамом аз занавачор респект ва зинда бошад удачи ба қариби ягон қади батл кардани агар жилани батл боша намиҷа визуфте хай канали ма чи канали сентазне чи канали ака не визуф наметем хаёли ака клип мекунем треко шиқӣ мекунем касе ки ждад агар кадоме ки визуфта бовари дорум шиқӣ ҳамчо кадоме визуфта промои дахил қабул мекунӣ хай мебинем смотракия кадом нафаре ки хоҳиши батл кардан дора қати мистер хе желани дора промои агар ша визуфта айзик да визуф демешава кида айзик айзика ма агар ягон кас визуфта заш қабул мекунӣ агар апанин сериозӣ боша агар хай сафани ки соз инамҷа айзифтеса ки ма да визуфте ва мая чӣ мегум ҳамин гапа да мизи реп ҳам гуфтадам ва бо мегум ки ҳамин айзика ки одамо лирик медонанд хиёл мекунанд ганда слабия да ганда слабия ва ма иро андеграунд хониш вақти 2014 буд азиз 2014 репаблик реп буд да подвал дар омадам фақат репои ошиқӣ мехон дар омадам ана холи рост хондеса гуфтам вой чико кардеса ки ҳамон вақт репои ошиқӣ мехон хади бит қариб будам хеле бад азиз хади бит натури қариб буд репои ошиқӣ мехон ай бит мебуромад ҳам қаме фаҳмоданшон репи фира расамана хондеса 8 минута хеле хон ту мембри андеграунд ошиқӣ да баъд гуфт ки не ма просто па кайф ҳамон акараши мекунам ва бо кас мегӯям ки кадоме агар қати пуста алиш када як дига батл када намеша не касе ки агар фораш репош фоткошон хуб як дивар лиш бад накунем зинда бошем охир барнома ки шумо да бургазодар аз меҳрубони ман дар зиндагӣ дар оянда фақат таманниё дорам ки гили чиза биёи бихӯрӣ ва дар оянда ҳамсар да ки ҳамсарҳои беҳтарин шава барои хизмат барасонам ва фарзандои солҳои серафта барои чӣ ки ман гапҳоро бояд дар твит мегуфтам нагуфтам ва таманниётро рӯй кардам исен тасин гуфт ки мехали гуфт мегам сарам байноши промадам рафт зинда боши худованд нигаҳбон боша ва насиб карда боша дар туи нарафтем дар туи башад мерем суҳбати озод буд ҳар нафаре ки моро даштнома ҳақорат мекунад хоҳиш мекунем даштнома ҳақорат накунем шумо гуфтем ки арӯи хоҳаз савол ҷавоб накард ва мумкин саволои жостки набуд ва як чиз монда чалпак чалабу чалаблабу чала чалпак бубатан те чӣ гуфти чӣ гуфт чалпак чалабу чалаблабу чалпак чалпак чалабу чалаб чалпак ина се фурсат тез бигам шуни сатсум нетим чалпак чалабу чалаблабу чалпак се бор чалпак чалабу чалаб иҷа бас чалпак иҷа бас тера биёрен ки пасаз яра биёрен стёпара биёрен шухӣ мекунем ва шухӣ мекунем короче ҳама каса зинда бошен ҳами мухлисои реп ку ба худо ман хиёл мекунам ки мақсади хеле беҳақорат наоборот мотиватсия битен ки хеле реперо мақсад чӣ кунанд камтар пешравӣ кунанд хеле ҳақорат қатӣ та ба ҳамон ҳақоратотам ба ягон мақсад намерасӣ ба ман ҳақорат чӣ маъно ба ман ҳақорат мекунам хай паношон ба худо ва як чиз мегӯям ки подписаться кунед илтимос 93% аудиторияи маро одамои подписаться кунед канали ма давом хеле вақте ки шумо мо меҳнат мекунем чиз мекунем шумо подписаться кунед камтарак мотиватсия шава бо дофи дига иҷа биям банан хеле опо боша ман бароманда банан опо ош бош буда гам меҳмона отказ кардам мерем ва ҳамаш меша худованд ёр мададгортон дар меҳмони мо будак мистер хе наконец андик шаҳзод кардам гуфтаншан главадари сектор обод бошен ҳаматона дар барномаи зад бошен клипаш дад кунем садка канали маро кулачаш қатӣ